паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, умуман паёми раҳбари давлат аз тарафи тамоми ташкилотҳои байнахалқӣ, сафоратҳо, созмонҳои махсус, созмонҳои таҳлилӣ зери таваҷҷӯҳ ва назорати ҷиддӣ аст. ҳар сафорат, ҳар намояндагие ки иҷа аст, ҳамон лаҳза паёмро мегиранд, таҳлил мекунанд, ба марказҳои худ равон мекунанд. ва амин 2-3 сол пеш як шеъре аз устод Ато Мирхоҷа чоп шуда буд. як шеъри дар бораи паём дар оҷо мегӯяд ки паёмашро кунад таҳлил Путин. ва агар ҳамин шеъри ёдтон боша мегӯяд ки паёмашро кунад таҳлил Путин, кадом президент он президентро хонад. ва дар ҳамин бора чанд барномаи кинояву масхара кан ки находа ки паёми шуморо Путин мехондааст. ман ҳамчун касе ки солҳо сардори раёсати хориҷӣ будам, ман мегӯям ки амин росттарин гап аст, дақиқтарин гап аст. чунки мо дар марказ будем вақте ки ҳамрӯз Ислом Каримов паём дод, ҳамрӯз Назарбоев паём дод, ҳамрӯз намедонам кадом президент, Путин, президенти Чин, ин ҳамун шаб хоб нарафта то саҳар таҳлил мекардем ки чӣ нуктаҳои муҳим дар Тоҷикистона чӣ гуфт, минтақаи чӣ гуфт, амнияте чӣ гуфт, ҳамин саҳар бояд ба ҷаноби олӣ равад. яъне ин маркази тадқиқот стратегии Тоҷикистон тамоми паёмҳои кишварҳои минтақаро таҳлил карда метиҳад. бо вазорати хориҷа метиҳад, бо дигар вазоратҳо метиҳад, худи котиботи президент мекунад. ҳамун рӯз паёми агар президенти Ӯзбекистон шава фарзанд, ҳамин саъат президенти Тоҷикистон, Русия, Қирғизистон дар рӯи столшон тамоми гузориша доранд ки чӣ гуфт. ҳамин корро бо сафоратҳо, вазоратҳо, ниҳодҳою таҳлилгарои онҳо мекунанд. ин як расму меъёри оддии давлатдорист. ва касе ки мегӯяд ки паёмашро кунад таҳлил Путин, ин воҳимаи аз ин ки ҳамин механизмро намедонад, ҳамин кухниро намедонад. ҳамин паёма мегӯяд ҳамун саҳар. ҳоли баъзе паёмҳои Путина кишварҳои минтақа мустақим гӯш мекунанд. ҳамун рӯз ҷудо мекунанд ки фалон соат паём шуд. лекин ин паёмҳои дигара ҳамун барои Путинам ҳамун саҳар гузоришаш мераса ки дар бораи Русия чӣ гуфт, дар бораи минтақа чӣ гуфт, дар бораи Афғонистон чӣ гуфт, кадом тараф рафтааст, бо мо аст, бо ки аст, бо Амрико наздик шуд, ба Аврупо наздик шуд, ба Чин наздик шуд, ба ки наздик шуд. ҳаминро дақиқан ҳамун лаҳза мегиранд. бинобар ин тамоми сафоратҳо, ташкилотҳо ба паём аз назаре ки самти дохилӣ, ҳаракати дохилӣ, хориҷӣ, идеологӣ, сиёсӣ, иқтисодии кишвар куҷо аст, дақиқан назорат мекунад. хоб ман ду лаҳза мегӯям ки шумо бидед ҳамин чӣ хел ҳаст. якум мо дар ҳамун вақте ки аз масъалаҳои ҳассос пештар ҳам хел буд ки номи ҳамаи кишварҳо дар паём мегирифтанд. яке аз ҷанҷолҳои асосӣ буд ки номи кадом кишварро аввал гузорем, ё дуюм гузорем, ё сеюм гузорем. мо як ҷумла доштем ки мо ба кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Туркманистон дӯстиро идома медиҳем. ана вақте баҳс мешад ки биё Ӯзбекистон кади ҳоли муносибат хуб нест, ӯра сеюм мегузорем. Қирғизистон кади хуб аст, якум мегузорем. ҳоли Қирғизистон кади ҷанҷол боша мегӯем ки мо муносибатҳои бо Ӯзбекистон, Қазоқистон, Туркманистон ва Қирғизистон ӯра дар охир. ва онҳо ҳам дақиқ аз ҳамин тариқ мефаҳманд ки ҷои мо куҷо аст. ин ҳатто кадом номи кишвар аввал ё дуюм гузошта мешавад дар паём бисёр муҳим аст. ин аз назари таҷриб. дуввум як ёдам аст ки соли 2017 муносибатҳои мо бо ҷумҳурии исломии Эрон каме тира шуда буд ва дар паёми ҳамун сол номи ҳамин кишвар наомад. ман ёдам аст Худойберди Холидназаров директори маркази стратегӣ будам. як ки мактуб омад ки сафири ҳамин кишвар мехоҳад бо шумо бохӯрад. оғои Шердӯст буд сафир. оғои Шердӯст биёд хай салом эҳтиром аз марказ ба ман як ҳушдори сахт доданд ки тез маълум кун ки чаро дар паёми
президенти ҷумҳурии Тоҷикистон номи кишвари мо нест. яъне аз унҷа спорӣ шуда ба сафируш ки тез маълум кун чаро номи мо нест. пас вақте мегӯем паёмашро кунад таҳлил Путин, ин гап нест. ин яъне ки як воқеияти сиёсиро ифтас ба назм баён кардааст. ана барои ҳамин вақте ки мо мегӯем паём аҳамияти хосаи байни халқӣ дорад, мазмунаш ҳамин ва аз ин назар ҳар як ҷумла, ҳар як ибораи паём баркашида мешавад. бинед ман ин сол як ҳолати аҷиба дидем ки номи ягона бар қудрат нест. чаро нест? чунки вазъият ин қадар муташанниҷ ки ҳамашон як соли гузашта қариб 8 саммит буд. амрико даъват мекунад бо мо бош, русия даъват мекунад бо мо бош, олмон даъват мекунад бо мо бош, чин даъват мекунад бо мо боши, арабҳо ташкил карданд, вале бо ҳинду, покистону ино навбадан. яъне ҳозир бисёр асос аст ки кадомиша аввал мегӯем. бинобар ин ман ин сол аслан ҳеҷ кадомиша зикр накардам. ҳамин паём аст ки вазъият ҳамина намебардорад.